дар ноҳияи шуғнонам дар давоми давраи ҳисоботӣ нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ноҳия мусбӣ арзёбӣ гардида, дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ зиёда аз 20%, хизматрасонии пӯлакӣ зиёда аз 78%, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёда аз 10%, гардиши савдо зиёда аз 73% афзоиш ёфта, дар дигар соҳаҳо низ нишондиҳандаҳои муайян ба даст омаданд. Вале фикр мекунам ки агар волияти қонун дар минтақаи мо таъмин мешуд, имконияти даҳҳо маротиба зиёд намудани афзоиши нишондиҳандаҳои макроиқтисодии ноҳиямон вуҷуд дорад. Бинобар сабабе ки дар маркази вилоят ҳавзаи амниятӣ аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ халалдор карда мешавад, ин амал боиси он мегардад ки мо наметавонем сармояи хориҷӣ бахусус сармояи мустақима ба ноҳиямон ворид созем. сармоягузорон зиёд ҳастанд ки мехоҳанд имрӯз дар ноҳиямон маблағгузорӣ намоянд, коргоҳҳои истеҳсолиро бунёд намоянд, вале чун дар маркази маъмурии вилоят садои тир шунида мешавад, чун ҷинояткор пас аз содир намудани ҷиноят беҷазо мемонад, чун пайваста гирдиамоиҳо ташкил карда мешаванд, нисбати кормандони мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ таҳдид ва лату кӯб раво дониста мешавад, ин ҳама ба он оварда мерасонад ки ягон сармоягузор моқати ҳамкориам намекунад ва маблағгузориро ба иқтисодиёти минтақаамон ворид намояд. То он даме ки гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар вилоятамон фаъол мебошанд, дар бораи рушди бонизоми иқтисодиёти минтақаамон ҳарф задан ғайриимкон мебошад, чун минтақаи Бадахшони мо барои сармоягузорон ҳамчун як минтақаи ноамн муаррифӣ шуда истодааст. Ягон сармоягузор намехоҳад ки маблағҳои муайянро барои рушди воқеии иқтисодиёти минтақа равона созад. имрӯз ҳатто мо бо он соҳибкорони муваффақи кишварамон ки ҳастанд ҳамкорӣ карда истодем ва даъват ба амал оварда истодем ки биёед дар ноҳияи мо дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ корхонаҳои муштарака бунёд намоед ки сатҳи иқтисодиёти ноҳиямон як замина гузошта шавад, ҷойҳои нави корӣ таъмин карда шаванд. ҳатто соҳибкорони ватании мо ҳам имрӯз намехоҳанд ки дар минтақаи мо маблағгузорӣ намоем, ҳолон ки соҳибкорони худи ноҳияҳои Ванҷ ва Дарвоз имрӯз нисбати фаъолият дар шаҳри Хорух фикру ақидаҳошон тавассути телевизионам гуфта истоданд ки ин албатта имкон намедиҳад ки дигар сармоягузорон ва соҳибкорони ватанӣ дар минтақаи мо ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шаванд. се-чор нафар лидерони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар шаҳри Хорух, Боқир, Толиб, Мунаввар, Хурсанд ва дигарон имрӯз имконият намедиҳанд ки фазои сармоягузории вилояти мо беҳтар шавад. то вақте ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон волияти қонун пурра таъмин нашавад, ягон сармоягузор дар ин минтақаи мо маблағгузорӣ равона намесозад. давоми зиёда аз як моҳ дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот бо мардум аз наздик суҳбат кардем. вобаста ба қазияҳои рухдодаи маркази маъмурии вилоят суҳбат кардем, ҳатто филми нерӯи қонунам ба намоиш гузоштем. фикру ақидаҳои мардума шунидем ва имрӯз тамоми мардуми ноҳия ҷинояту ҷинояткориро маҳкум менамоянд ва талаб доранд ки ҷинояткор бояд дар назди қонун ҷавоб диҳад ва ҷои ҷинояткор паси панҷара аст. пас агар аз мо ҳамчун раиси ноҳия мардум талаб карда истодааст, мо ҳам имрӯз аз мақомотҳои дахлдор талаб менамоем ки ба ҷинояту ҷинояткорӣ дар вилоят бахусус дар шаҳри Хорух хотима гузошта шавад. зиёиёни мо имрӯз бисёр фаъол ҳастанд, бахусус дар ноҳияи Шуғнон. Ато Мирхоҷа, муовини раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, худ зодаи ноҳияи Шуғнон мебошад. вокунишҳош баромадаашон тавассути телевизионам дарҷ карда истоданд ва то Мирхоҷа дуруст қайд намуданд ки Хорух бояд ба як шаҳри ором, меҳмондӯст ва мӯътадилафзо табдил ёбад. барои расидан ба чунин мақсад дар навбати аввал бояд нуфузи лидерони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ба сифр баробар шавад. дигар ҳамаи онҳоре ки таҳти таъсири ин лидерҳои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ фазои зиндагии шаҳрро олуда месозанд, зери назорати мақомоти дахлдор гирифта барои баромадан аз ин буҳрони
равонӣ ба онҳо ёрӣ расонд. яъне имрӯз зиёниён ҳам даъват карда истоданд мардума ки барои мубориза бар зидди чунин гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бояд бо мақомотҳои давлатӣ ёрӣ расонд. ва муҳтарам раис, агар ҷиноят ки беҷазо монад, он ба зиёдшавии ҷинояткорӣ оварда мерасонад. мо бояд мардонавор истодагарӣ кунем, ба муқобили ҷинояту ҷинояткорӣ мубориза барем. мо имрӯз худамонро ҳамчун раис не, ҳамчун як аскари пешвои муаззами миллат меҳисобем. мо савганд ёд кардем ки ба пешвои муаззами миллат ва ватани маҳбубамон содиқона хизмат мекунем ва бар зидди гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ мардонавор истодагарӣ мекунем ва мубориза мебарем.